бегони бояд омада раса. бале интизорум. биё умед чо кади ӯ масъалаи корира? бале раис, бо номзодам омадааст. ҳамаи ҳуҷҷатош тайёрае. фақат ариза менависа тамом. беҳтарин кани номзадат бугу дуроя. ҳозир як лаҳза раис. биё азизам. салом. умеда бин ҳамиҷара ман иҷора гирифтам. якам тараки дига сармоягузорӣ мекунам, коромон хуб мешавад. кам тарак тоқат кун. чӣ хуб мешавад? кай хуб мешавад? ин суханҳоест ки такрор аст, мефаҳмӣ? ту ҳеҷ кори барои ман карда наметавонӣ. ту соҳиби ҳеҷ чиз шуда наметавонӣ. медонӣ шамшод, як нафари дигарро дар зиндагиам пайдо кардам. бароям ҳама корро мекунад. аз ҳамин ҷо робитаи ман тамом. дигар ба ман занг назан. мехоҳем соҳиби хона, соҳиби мошин, соҳиби ҳама чӣ шидан, пас бихезен айҷотон кора ай ҳозира сар кунен. оли рӯзаш мешавад ки ба ҳамин суханҳои ман миёен, баъд интернета маҳкам мекунан, интернет ай байн мера, ба мегӯян кошки гапи ҳамон апама гӯш мекардам. пака шанс аст аз замони пешрафта кортона через интернет пеш мебарен, бихезен кор кунен. муроҷиати ма ба занҳо фарқ надора шумо дар кадом давлатен, синни сол аз 14 то 100-200 сола студент духтарако, занҳои хонашин, то ҳатто занҳое ки келини набира доран бовар кунен кор кардаган, соҳиби ҳама чӣ иншолло мешен. фақат боварӣ ба худо ва баъдан ба хитон кунен. гапи ягон каса гӯш накунен. боз ман шуморо ба як духтараки меҳрубон шинос мекунам, Шукрона Бону, ки худаш дар муддати кӯтоҳ ба зинаҳои баланд буромадагӣ соҳиби ҳама чи ҳастай. марҳама номери телефони ватсапаш, номи инстаграмаш муроҷиат кунен. оликош аз 70 то 7000 сомонӣ то ҳатто миллион миллиардҳо. шумо фақат дар ҳамин кор шустрак бишен ва хоҳиш ба кор кардан. ҳар як 21 рӯз пас ойлик мегирен. боз фарқ надора шумо агар дар ягон корхона кор мекунен, фабелик наметавонен ки кор кунен. раис, бахшиш умед камтар фикрам гузашта дорад. раис, муаррифӣ мекунам. арӯзшавандаам умеда, раиси ман Шамшод. чӣ гуна ки ба ту дар борааш ҳар рӯз мегуфтам. беҳтарин инсон аст. гузарешӣ. раис, ҳамеша фикр мекардам ки шумо ба танҳоӣ чӣ гуна ба ин мартабаҳо расидед. умедҷон як рӯз ба як нафар гуфтам ҳамаи дороиамро сармоягузорӣ карда муваффақ мешавам. аммо ба ҳолам хандида пастам зад. раис, боз духтар набошад? бале духтар буд. агар он вақт чунин рафтор намекард, ба ин мартабаҳо намерасидам. баъд раис ҳозир хабар дорем ки ҳамон духтар дар куҷост? намедонам. дар куҷое бошад, дуо мекунам муваффақ бошад, аммо пушаймон нашавад. метавонед равед аз худи ҳозир кор оғоз кунед. хушомадед ба ширкати ман.